дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат деҳқонони шаҳри Турсунзода боғҳо ва тогзори худро бо усули маъмулӣ парвариш мекунанд. дар фасли зимистон барои давраи тобистон об захира менамоянд ва намнокии заминро нигоҳ медоранд. дар фаслҳои баҳору тобистон масъулини хоҷагии деҳқонии боғи сомони шаҳри Турсунзода аз сабаби нарасидани об имкон доранд ки боғҳо ва тогзори худро танҳо 1-2 маротиба об монанд. моҳи февралда борон борид, барф борид, ин ҳамаш ба фоидаи кишоварзони мо. пеш аз ин борону барфҳо мо хеле заминҳоро ҳамун намнокӣ кам буд, ҳаракат карда ҳамун яхоб додем. ҳамун мақсад намнокӣ замина вай кардан буд. лекин худо ба шукр мана рӯзои охир борону барф қатъи ин ҳам қариба ай байн рафт. лекин агар об фаровон бошад, ҳолиам агар таги боғо ба ҳамун яхоб тем, ин нағз мешавад, фоидавор мешавад. ин сол ҳаво гарм омад, ин хеле хунукиён нашуд, бисёр ҳашаротҳои зарарорам зинда буд. мана ҳамин барфҳо хунукиё қатъи хеле кам мешавад. баъд бо як тарафи вайш барои токпарварои боғдорӣ ба як фоидаи асосии вайш барвақт бедор намешавад ҳамун боғо. дар саҳро нигоҳ доштани барф яке аз тадбирҳои муҳими агротехникӣ мебошад ки барои сарфа намудани намиқ имконият медиҳад. миқдори барф ки дар фасли зимистон мерезад сол то сол гуногун аст. нигоҳ доштани барф ё ҷамъшавии барф барои наҷот додани растаниҳо аз норасоии об кӯмак мекунад. масъули раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода зикр намуд ки фоидаи барф барои соҳаи кишоварзии мамлакат зиёд аст. яъне оби барф нисбат ба обрасонии маъмулӣ 4 маротиба таъсири зиёдтар дорад. махсусан он барои маҳсулоти зироатӣ, ғалладонагӣ ва пахта фоидаи бештар дорад, зеро миқдори зиёди намиро дар замин нигоҳ медорад.